дар маросими савгандёткунии навазкарон намоядагони вазорати мудофиа, вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, намоядагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ва падару модарон иштирок намуда, ҳамаи сарбозони навдаъватро ба ин саҳнаи басу муҳим табрик гуфта, қайд карданд ки мутобиқи талаботи моддаи 43 Сарқонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳифзи ватан қарзи муқаддаси ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Фаромӯш набояд кард ки Ҷумҳурии Тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлолият дорои артиши миллии худ буда, иқтидори мудофиавии он сол то сол густариш меёбад. ҳоло дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонони бо ору номуси ватан, ҳам афсарону ҳам сарбозон донишу маҳорати худро баҳри ҳимояи манфиатҳои давлат, амнияти кишвар сайқал медиҳанд. имрӯз бо мақсади баландбардоштани ҳисси ватандӯстӣ ва хештаншиносӣ, содиқ будан ба ватан, инчунин ҳифзи дастовардҳои даврони истиқлолият дар фазои тантанавӣ бо иштироки афсарону сарбозони қисми низомии 6592 вазорати корҳои дохилӣ Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода маросими савгандёткунии афсарону сарбозон бо иштироки ҷавонону наврасони касбу кори гуногун, инчунин донишҷӯёну омӯзгорони коллеҷу омӯзишгоҳ, хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода баргузор гардид. Мавриди зикр аст ки дар рафти баргузории чорабинии имрӯза роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода, роҳбарияти вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок ва суханонӣ намуда афсарону сарбозонро бо қабул намудани савганди ҳарбӣ табрику муборакбод гуфтанд. Бешак баргузории чунин чорабиниҳо дар фазои тантанавӣ дар ҳузури ҷавону наврасон ҳисси ватандӯстиву хештаншиносиро дар дили ҷавону наврасон дучанд менамояд. дар чорабинӣ ҳамчунин падару модарон ва сарбозону афсарон сухан карданд. бояд гуфт ки имрӯз чандин ҷавонони бо ору номус дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар марзу буми кишвар қарзи модар ватанро бо сари баланд адо намуда истоданд, чунки хизмат кардан ба ватан ин хизмат кардан ба падару модар ва бародару хоҳар мебошад. мо хушҳол ҳастем ки чунин роҳбари ғамхор дорем ки ба фарзандони мо чунин шароитҳои хубу дастрасро муҳайё кардааст ва ин сарбозон ҳамчу модар ҳамин хел гуфтания дорам ки 2 соли хизматро бо сари баланд бо дили соф содиқона хизмат карда мардак шида ба хонаҳои худ баргарданд. ба якчанд афсарону аскарон барои хизматҳои шоиста ба ватан аз ҷониби намоядагони вазорати мудофиа, вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, намоядагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода рутбаҳои ҳарбӣ, сипоснома ва тӯҳфаҳои худравӣ тақдим карда шуд. дар охир баҳри таби болидагии афсарону аскарон аз тарафи шӯъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода барномаҳои ҷолибу рангин намоиш дода шуд.